Ҳазрат Аби чӣ мега? Ки ман зин ранҷи дунё мекашам аз баҳри дидораш, вагарна ин ба як дам базми ҷон кандан намеарзад. Ҳамаи меҳнати ман, бародарои азиз, мега, ба хотири он аст, ки бо дидори Аллоҳ бирасум, ва илло ҳамаи дунёро ба тамоми лаззаташ ҷамъ ку, ба як базми ҷон кандан намеарзад. Арзиш ҳам як ҷон кандана надорад. Пас, бародарои азиз, аз Худованд барои чӣ ин банда талаб мекардай? Инҷо мега: لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Худоё, ман дар дунё дар вақт бисёр беаҳамиятӣ кардум, дар вақт тамоман аҳамият надодум. Мехоҳам, ки ҳамун беаҳамиятиҳоеро, ки дар дунё кардум, вақтҳои беҳудаеро, ки гузаронидум, мехоҳам ҷуброни ӯра бо амали солеҳ.